ассалому алейкум дӯстони азиз, ҳамкорони азиз, лидерони муваффақи лоиҳаи Фаберлик Forever. Номи ман Юсуфҷон Тухтаназаров, яке аз директорони ширкати Фаберлик мебошам ва иштирокчии лоиҳаи Фаберлик Forever. имрӯз бо шумо дар бораи 50 балл суҳбат мекунем, яъне ки ҳангоме ки шумо 50 балл мекунед, шумо чӣ гуна бонусҳо, туҳфаҳо ба даст оварда метавонед, чӣ гуна фоидаҳо ба даст оварда метавонед ва роҳҳои осонтарини 50 балл карданро бо шумо суҳбат мекунем. Дӯстони азиз, биёед аввал камтар дар бораи фоидаҳои 50 балл бо шумо суҳбат мекунем. Хоб, пеш аз ҳама барои чаро 50 балл кардан фоидаовар аст? пеш аз ҳама тахфифи шумо аллакай 20%, не 26% мешавад. Яъне ки ҳар яке мо медонем ки вақти ҳангоме ки мардум ба ширкати Фаберлик аъзо мешавад, аллакай барои ҳама ширкати Фаберлик ба 10,000 намуди маҳсулот 20% тахфиф метиҳад. Яъне ба ҳамаи маҳсулотош 20% тахфиф метиҳад. Не ки бо баъдан агар ки шумо тахфифи худро зиёд кардан бошед, агар ки 50 балл кунед, аллакай тахфифи шумо 20 не 26% мешавад ва даромад аз фурӯш, мисол агар ки шумо ба ягон кас маҳсулотро бо агар фурӯшед, даромади шумо то 35% мешавад аз фурӯши маҳсулот. хоб, баъдан дар ҳар гуна аксияҳои ширкат ва аксияҳои наставники худ иштирок карда соҳиби туҳфаҳои арзанда шуда метавонед. Яъне ҳангоме ки шумо 50 балл мекунед, бисёр вақт ширкат аз худаш ҳар гуна аксияҳо мемонад барои одамое ки 50 балл мекунанд ва боз наставниконам аксияҳои бехат хуб мемонанд барои он шахсоне ки 50 балл мекунанд. барои ҳамин шумо метавонед дар ҳамин аксияҳо иштирок карда соҳиби туҳфаҳои арзанда шавед. дӯстони азиз, хоб, боз 50 балл имконияти барои кори командаи худ аз маркетинг плани ширкат даромади хуб ба даст овардан. Яъне агар ки шумо на танҳо 50 балл кунед, боз ҳаракат кунед ки команда созед, боз дигаронро ба ширкат аъзо кунеду фоидаҳои ширкатро фаҳмонда аъзо кардагӣ бошем, мисол ки команда доштагӣ бошем, боз барои коре ки командаи шумо карда истодааст, вақте ки шумо 50 балл мекунед, боз аз маркетинг плани ширкати Фаберлик шумо даромади хеле хуб ба даст мебиёред. дар бораи маркетинг план мо бо шумо аллакай суҳбат кардагӣ будем. дӯстони азиз, касе ки маркетинг планро хуб нафаҳмидааст, он дастро тамошо кунед, фаҳмед ва хуб дарк кунед. хоб, баъдан чӣ гуна бо осонӣ 50 балл карда метавонед? ҳар як кас пеш аз ҳама бояд аз худаш сар кунад. яъне шумо пеш аз ҳама масалан ки бинед хонаи худро бинед, чӣ тамом шудагӣ ё ки чӣ тамом шуда истодааст. масалан дар гӯем ки ошхона мумкин гӯем ки маҳлул барои шустани козо табақҳо тамом шуда истодааст, хоқаи либосшак тамом шуда истодааст ё ки тамом шудагӣ бояд харед, ягон доғ равонакҳо, парфюми шумо тамом шудагӣ, чӣ дар хонаи шумо кам мондагӣ ё ки тамом шудагӣ, зубной паста, шампун, собун, намедонам ягон либоса барои худатон мехостед заказ кунед. хоб, ҳамин маҳсулотҳоро дида бароед як рӯйхат кунед, ё ки метавонед як моҳ расходи худро рӯйхат кунед. масалан як моҳ ба шумо чанд шампун меравад? мумкин 3 дона шампун меравад, 3 дона шампун. хоб, чӣ меравад боз? масалан 4 дона собун меравад, боз гӯем ки 2 дона маҳлул барои шустани посуда, якта парфюм тамом мешавад. бо ҳамин рӯйхатро наистамонеду баъдан ҳар моҳ мисол ки як бора агар ки харид кунед ба 50 балл даже ба 100 балл метавонед харид кунед, барои ин ки ҳар як оила ба ин гуна гӯем ки чизҳои шустушӯӣ то 1000 сомон ҳар моҳ расход мекунанд. хоб, баъдан дуюм вариант ба шиносои худ, ба хешу таборо ҷураҳои худ, янгаҳои худ ва ғайра маҳсулотҳои ширкатро яъне ки шиносои мо гӯем ки хешу таборои мо бе ҳаминам ҳама вақт гӯем ки магазин меран ҳамин чизҳоро харидорӣ мекунанд. шампун, собун, дезодорант, духӣ, ягон хел барои шустушӯӣ чизҳои лозима, ҳамаи ҳамин чизҳо барои табобат. масалан ҳамин маҳсулотҳо аз мағоза ё ки аз дасти дигар консултантҳо харидорӣ карда истодаанд. ҳамин шумо пешниҳод кунед ки акун аз мағоза аз дигар ҷоне ай шумо харидорӣ кунанд, мисол ки пула бегона накунанду ай шумо харидорӣ кунанд, аллакай ин шумо фоидаи хеле нағз мерасонад. якум шумо метавонед ба онҳо камтар арзонтар тиҳед ва гӯем ки аллакай шиносои шумо харидорои шумо мешавад, шумо бо осонӣ 50-100 балли худатонро карда метавонед. барои ҳамин шумо хуб омӯзед маҳсулотҳоро дар сайти компания, дар мобилни приложенияи компания даромада
маҳсулотҳоро хонед, ёд гиред, гӯем ки отзывои одаморо хонед, баъд дарсо масалан ки дар телеграм группамо, дар спикери, дар прорыв дар бораи маҳсулотҳо омӯзишҳо мешавад. Онҳоро тамошо кунед, аз наставники худатон пурсед, хуб дарк кунед маҳсулотҳоро, барои ин ки вақте ки шумо маҳсулотро хуб медонед, аллакай бо команда шумо хуб кор карда метавонед. Бо командатон, бо харидоротон, бо лидератон шумо бехад нағз кор карда метавонед, барои ин ки вақте ки шумо маҳсулотро донистед, аллакай шумо нотарсида бемалол маҳсулотро пешниҳод мекунед ва баллҳои калонро ба даст мебиёред. хуб дӯстони азиз, ба ҳар яки шумо муваффақият, ба ҳар яки шумо дараҷаҳои баландтаринро орзумандем, ба ҳар яки шумо 50, 100, 200 балли худро бо осонӣ карданро орзумандем. дӯстони азиз, саломату сарбаланд бошед ва то дарсҳои оянда ҳама вақт сарбаланд бошед.